аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ чорабинии махсус оиди сӯзонида несту нобуд кардани маводи нашъадор доир гардид. дар чорабинии мазкур кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳузури расонаҳои хабарӣ, мақомоти прокуратура, суд ва дигар ташкилоти идораҳои марбута зиёда аз 1 тонна навъҳои гуногуни ин бори марговарро тариқи сӯзонидан маҳву нобуд намуданд. аз ҷумла 34 килограмму 390 грамм героин, 214 килограмму 563 грамм афиюн, 605 килограмму 483 грамм бангдона, 272 килограмму 504 грамм ҳашиш ва дигар намуди маводҳои нашъадор сӯзонида несту нобуд карда шуд. мавриди зикр аст ки солҳои охир кормандони милитсия муборизаро алайҳи роҳҳои муосири истифодаи маводи мухаддир пурзур намуда аз муомилоти ғайриқонунии ҳазорҳо дона ҳабҳои нашъадори синтетикӣ ки истеъмоли он ба ҳаёту саломатии одамон таҳдид мекунад дарёфт ва мусодира менамоянд. дар чорабинии мазкур ҳабҳои синтетикӣ низ маҳв карда шуданд. мутаассифона имрӯз дар ҳудуди кишвар ҳолатҳои ба муомилоти ғайриқонунӣ баровардани моддаҳои психотропии синтетикӣ низ ба қайд гирифта шуда истодааст. ин моддаҳои психотропиро амфетамин, метамфетамин, барбитал, фонобарбитал, метадон ва мдма ё худ метил диоксид метамфетамин ташкил медиҳад ки бо ибораи жаргонии экстази низ ном мегиранд. нафароне ки аз ин навъи воситаи нашъадор истифода мекунанд ба маркази асаби одам таъсири манфии сахт расонида нафароне ки истеъмол мекунанд пурра қобилияти дарки амалҳои худро аз даст медиҳанд ва ба дилхоҳ ҷиноятҳои вазнин ба махсусан вазнин аз ҷумла одамкушӣ ва таҷовуз ба номуз даст мезананд. мухаддароти сӯзонидашуда натиҷаи фаъолияти милитсия аст ки дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира шудааст. чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашъадор идомаи мантиқии мубориза бо гардиши маводи мухаддир буда барои ба пуррагӣ аз муомилот мондани воситаи нашъадор мусоидат менамояд.